одамое ки геморрой картошкаи қаламча карда шаб мемонед гӯям якта бародарам картошкаи сели ҳай караст як ҷаҳлам мебурад як хандам мегирад мегӯд акои ғуломҷон тестар нағз мешавад гуфта анами чумоқ боре картошкаи сели ҳай кардан мегӯд ба намебурад хоҷат мерад намефурад азоби сага кашидааст ҳеҷ ки намедонад шарм медорад як кас ба гуфтан бародари наздикаш ҷуғ задааст ду каси баниса рафтааст хай духтур баям мана ганда карагида медонам нағз гӯш накарагида қаламчая ба операсия карда аму кордоша вай карда қайчош қати бурида буроварда халос кардааст омада видеора гӯш кунад қаламча карда монед гуфтагида барои ҳамун видеора нағз гӯш кунед якта апашка ватсап қати навиз ғуломҷон гуфт москва рафтам душанбе рафтам хуҷанд рафтам геморроям ҳамин қадар дору укол маз ҳамин хел суқати нағз нашуд одди ҳамин картошкая биё я ради интерес бинем гуфта задам мегӯд 3 моҳ боз нест мегӯд на дард аст на ягон чиз геморроям нест дига мегӯд дурӯғ не ин реални гуфт восиям барои ҳамун одамое ки геморрои дуруна беруна ба спирт қати сӯзонед ва мегурезад дурун ба левомикол мемонед шабба фақат пеш аз хоб ба геморрои кӯна солҳо шудагӣ тағора ба 4 литр оби ширгарм ба маргансофайку ёфтан сал қиинай анавай ба ванна карда мешинед нағз гӯш кунед худо хоҳад худованд шифо диҳад ҳаматон ба саломат бошед тоҷикистон ҷони дилам ватанам ҳамон вақт ба пеш одамое ки касали ҷигар астку тайёр торпеда ҳаст айрустам табиб овардагим ман ба личкам банависед ман шумо бароӣ мекунам одамое ки зарда меҷӯшадку мана тайёр сладки корем барои зарда ва одамое ки момиё мепурситонку момиёи аргинал ини помир марамат 93 ҳамин чизо дар кор бошад ба сахр ба сахра мефурвардаги алафай агар дар кор боша гӯед ман равон мекунам худоҷон шифо диҳад ҳаматон ғуломҷон